васоили пешгирӣ аз обистаниро сокинони аз 15 то 49 солаи тоҷик акнун бештар истифода мекунанд. он аз 19% солҳои қабл то 40% тағйир кардааст. соли 94 дар оғози аввали фаъолияти ин марказҳо яъне ки аҳолӣ 19% аҳолӣ оиди ҳамин маҳмудҳо хабардор буданд, истифода мебурданду халос. дар тоҷикистон созмонҳои байналмилалӣ ва ҷамъиятӣ дар ҳамкорӣ бо мақомот ба мавзӯи пешгирӣ аз ҳамли нохоста сару кор доранд. дар кишвар даҳҳо маркази арзӣ вуҷуд кардааст ки ҳатто дар дурдасттарин деҳот васоили пешгирӣ аз обистаниро дастрас мекунанд. коршиносон бар инанд ки риоя накардани фосилаи таваллуд зани тоҷикро бемадор ва бемор мекунад. вақте зан пайҳам таваллуд мекунад вай маиб мешад зан. хубтараш аз ҳама рифола истифода кунам, ахсар баъд дер таваллуд кунам. исҳоқ бо ҳамсараш 4 фарзанд доранд. панҷумашро намехостанд. як тега аборт кардам, баъди ҳамон инам касалу саршина киса пайдо шид, мумкин тозааш накан, мумкин чи ду бор шид инами шаҳрам балнисам ё ин дафъа операсияш кардам. далер падари ду кӯдак аст. ҷонибдори бонизомӣ дар таваллуд ва истифода аз васоили пешгирӣ аз ҳамл аст, аммо иқрор аст аз он истифода накардааст. мо дар фикршам нестем, дар бораи вообще гапам нест. бар тибқи иттилои расмӣ 50% занон аз ҳалқаи дохили раҳмӣ истифода мекунанд. ин хоҳиши занон барои ба назм даровардани ҳомиладорӣ гоҳҳо интиқодҳои шадид мешавад. худованд ва фардаи зани мардак якам як кор қатъи машғул шавад, худованд медонад чӣ чиз диҳад, чӣ давлат. як фарзанд як неъмати бебаҳост. умуман баҳо надорад фарзанд, лекин бисёр одамо пешгирӣ мекунанду хеле мекунанд, ман намедонам. дар ҷаҳон ҳар сол 26 сентябр рӯзи пешгирӣ аз ҳамли нохоста таҷлил мешавад. аз соли 2007 он шиори пешгирӣ аз ҳамли нохоста зиндагӣ ва масъулияти шумостро гирифтааст. ҳамасола тарғиботи мақомоти ҳифзи сиҳатии тоҷик ба оилаҳо дар хусуси эҳтиёт аз таваллуди зиёд меафзояд. миёни тасаввурҳои роиҷ ва ин тавсияҳо дар ҷомеаи суннатӣ бархурди ҷиддист ки иҷрои барномаҳоро дар ин самт кунд мекунад.